21 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон роҳи автомобилгарди аҳамияти маҳаллӣ доштаи Муъминобод Ғеш Чилдухтаронро мавриди истифода қарор доданд. Роҳи мазкур дар доираи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди заркорон дар муддати кӯтоҳ ва мувофиқ ба меъёрҳои сохтмонии муосир бунёд гардидааст. роҳи автомобилгарди Муъминобод Ғеш Чилдухтарон давоми соли 2020 7 километраш мунфарш гардида буд ва дар марҳилаи дуюм соли ҷорӣ 12 километри роҳи номбурда мунфаршу навсозӣ гардид. Мақсад аст ки дар оянда 7 километр ки боқӣ мемонад дар маҷмӯъ роҳи номбурда 27 километр тӯл мекашад. Дар марҳилаи сеюм мунфаршу навсозӣ гардида мавриди истифода қарор гирад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки масофаи роҳи сохташуда 12 километрро ташкил дода корҳои сохтмонӣ бо харҷи 10 миллиону 400 ҳазор сомонӣ анҷом дода шудааст. роҳи мазкур ба категорияи чоруми роҳдорӣ шомил мебошад. дар таъмиру таҷдиди роҳ асосан мутахассисон ва коргарони маҳаллӣ ҷалб гардида бо маоши хуб таъмин буданд. сохтмони роҳ махсусан сокинони маҳаллиро ки ҳамарӯза аз он истифода мебаранд хушҳол намуд. боиси ифтихор ва шарафмандии мардуми ноҳияи зебоманзари Муъминобод аст ки бо қадамҳои мубораки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳи автомобилгард ва роҳи аҳамияти маҳаллидоштаи шаҳраки Муъминобод Ғеш Чилдухтарон бунёд гардидааст. бо дастгириҳои хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи баландкӯҳи Муъминобод як қатор иншоотҳои хурду бузург омад рост карданд ва ин маънои онро дорад ки ноҳияи зебоманзари Муъминобод ба як гулистони дигар табдил ёфта истодааст. аз ҳукумат миннатдорем ки барои мо ҳамин хироҳои зебо соз кард ки мо вақте дар ин роҳҳо гузаштанам ҳама сангсор буд ки балонҳо мекафиданд ҳама роҳ безеб ба талабу доду намешид. ҳозир мушкилӣ нест. бози мо рост рафта омадестем. раҳмат ба ҳукумат ки ин хироҳои зебо соз карда истодааст. айвал раҳҳо вайрон буданд, чиқру пастӣ буданд, зада миёем мози шигрунак доина раҳ соз як рӯза 2-3 доҳ меремием хелаш раҳ соз шидагия безеб буд раҳҳо рафта наметунистем ҳозир хеле раҳ соз шуда то қишлоқона раҳи соз санги хишру асфалт карги меремием миннатдории худро мекунем раҳмат мегӯем ки ҳамин раҳҳои моро овод кардиян. ин роҳ ноҳияи Муъминободро бо ноҳияҳои Ховалин, Балҷувон ва Тимурмалик мепайвандад ва барои гардиши сайёҳони дохилию хориҷӣ шароити мусоидро фароҳам месозад. дар ҳамин ҷо инчунин лоиҳаи сохтмони қитъаи роҳи Чашмасор-Лангар, роҳҳои тавуравии шаҳри Кулоб, сохтмони қитъаи роҳи автомобилгарди Тугарак Шамсиддин Шоҳин муаррифӣ гардид. бояд қайд кард ки корҳои лоиҳакашии қитъаҳои роҳи автомобилгарди Чашмасор, Лангар ва Тугарак Шамсиддин Шоҳин пурра ба анҷом расонида шуда дар баррасии экспертизаи давлатӣ қарор доранд. табиист ки бунёди роҳҳо ба беҳтар шудани вазъи иқтисодиву иҷтимоии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва боло рафтани сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат карда мушкилоти мардумро рафъ месозад. бо дар назардошти ҳамин нукта ҳукумати мамлакат хуса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи бунёду навсозии роҳҳо аҳамияти аввалин дараҷа зоҳир мекунанд. ин роҳ як роҳи валангор буд, як роҳи вайрона буд. ташаббуси ҳукумати ҷумҳурӣ махсусан пешвои муаззами миллат ин роҳ сохта шуд, мунфаш карда шудааст. автомобилҳое ки ҷониби Чилдухтарон ки ҷойҳои таърихӣ мебошад, ҷойҳои сайёҳӣ мебошад, мошинҳо озод ҳаракат карда рафта омада истодаанд. дар ноҳияи баландкӯҳи Муъминобод ки ҳамчун минтақаи сайёҳӣ шинохта мешавад, сол аз сол инфраструктури соҳаи нақлиёт беҳтар карда мешавад ки ин тадбир ба ҷалби бештари сайёҳони дохиливу хориҷӣ мусоидат мекунад. лозим ба зикр аст ки давоми соли равон аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди заркорон дар чанд роҳи автомобилгарди аҳамияти маҳаллӣ доштаи ноҳияи Муъминобод корҳои сохтмонӣ ҷараён гирифта дар маҷмӯъ аз ҷониби ин ҷамъият 20 километр роҳ асфалтпӯш карда шудааст.